Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алейкум дӯстони азиз, нашри навбатии бахши футбола ай канали Гол ТГ пешниҳоди шумо мегардонем. Гуфти урусо трансферная жара давом дорад. Audio Jungle. Айрӯи хабарҳои Леквип ПСЖ дар ҳолати предложенияи хуб, яъне на камтараи 222 миллион евро тайёрае ки ситораи хича Неймара фурӯшад. Айрӯи хабарҳо гӯё Неймар гуфта бошад ки дигар желанияи бозӣ кардана ҳамчун бозингари клуби мазкур надорад. Агенти бозингар Пини Захави қатъи клуби пештараи Неймар, яъне ки Барселона оиди баргардондани Неймар переговор бурдааст. Audio Jungle. ба монанди ПСЖ дигар клубҳои калонтарини Европа бозингарои асосии хичона ба фурӯш мондаистанд. Чанд рӯз пеш дар сомонаҳои интернетӣ хабар биромад ки Реал Мадрид полузащитники хича Лука Модрича ба фурӯш бировардааст. Чиба? Дар рӯйхати бозингароеро ки Зидан дар командаи худаш дидан намехост Модрич набуд ку? Ё ай сабабе ки бозингароеро ки дар фурӯш бировардан ничка намехарад? хотиррасон мекунем ки Реал уже 303 миллион евро расход кардагиай ва барои сохтани дастаи орзуҳои Зидан маҷбурае ки қатъи баъзе бозингарош хайрухуш кунад. Мақсад ай фурӯхтани Модрич ба даст овардани сум барои харидории Погба ё ин ки бехафагӣ додани рақами 10 ба азар мебошад? Фикрои хитона дар комментария бинависед. Audio Jungle. Чемпиони Лигаи чемпионҳои сезони паси саршида Ливерпул ҳам ай дигар грандҳои Европа қафо намонда нападаиши хича Муҳаммад Салоҳ ба фурӯш бировард. Дар сомонаҳо хабар биромад ки байни главни тренери Ливерпул Юрген Клоп ва Муҳаммад Салоҳ гапошон гирехта. Айрӯи хабарҳо барои ба даст овардани форварди Лил Никола Пепе Клоп розие ки Салоҳ дастара тарк кунад. Ду гранди Европа Реал Мадрид ва Ювентус уже ба нархи 170 миллион евро барои ба даст овардани Салоҳ ва Ливерпул предложение карданд, вале Ливерпул ба ҳардуи ин клубҳо ҷавоби рад дод. Audio Jungle. Матс Хумелс, центральни защитники Бавария ва сборни Германия метавона гашта ба Борусия Дортмунд бияд. Чӣ хеле ки Кикер хабар мерасонад, шефои Борусия 15 миллион евро ба Бавария предложение карданд, вале Бавария 20 миллион евро талаб дорад. Audio Jungle. Барселона то ҳозир оиди харидории Гризман ба хулосаи аниқ наомадай. Дар сомонаҳо як рӯз хабар мебурояд ки гӯё бозингарои Барса розӣ нестанд ки Гризман биёяд. Як рӯзи дигар гӯё Месси худаш занг задай ба Гризман ки мо тра интизорем. Як рӯзи дигар гӯё Гризман аллакай моҳи март қатъи Барса контракт карда бошад. Не ки имрӯз як хабари интереснитар биромад ки сабаби дер кашидани трансфери Гризман ҳамие ки Барселона мехоҳад ай ПСЖ Неймара баргардонад ва чӣ хеле ки мо дар боло гуфтем, Неймар як гала сум меистад. Шояд Барса Неймара баргардонад, Гризман бошад дар ПСЖ ҷои ӯро пур кунад. Audio Jungle. Чӣ хеле ки Марка хабар мерасонад, Реал Мадрид ҳамагӣ ба нархи 2 миллион евро ай клуби Токио тарбиятгари пешинаи Барселонара Такефусо Кубои 18 солара харидорӣ кард. Ойлики солонаи ӯ дар Мадрид 1 миллион евроро ташкил метиҳад. Скаутое ки ай маҳорати Такефусо Кубо хабар доранд, ӯро ҳамчун японски Месси муаррифӣ мекунанд. Audio Jungle. ба ҳамин тамом дӯстони азиз, ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед. Подписаться ва колокольчика ёд намебурорем ва то барномаҳои дигар. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.